Яъне ҳар нафаре, ки аз Федератсияи Русия депортатсия шидагиай, ҳам ҷарима таъинш мекунанд ва ҳам як умра депортатсияш мекунанд. Ҳар яки мо бояд дар фикри ободии ватан бошем. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як мавзӯи асосиро барои нафарҳое, ки аз Федератсияи Русия ихроҷ шидагианд, ба маълумоти шумо мерасонем. Фаромӯш накунед, ки дар канали ма конкурс рафтесай ва охири билетҳо омадагиай. Бародаро, биёед, мо пеш аз ҳамин Рамазон конкурса ҷамъбаст кунем. Бо дастгирии шумо ҳаракат кунед, билетҳоро бихаред. Ҳамагӣ 100 дона призай, чор дона мошин: якта 012, якта Мерседес 211, якта Кемри се ва якта дига электромобил. Имрӯз барои шумо акция мекунам ба 1000 рубл 10 дона билет. Бародаро, шанса даст натен, бидроен, билетотона бихарен. Яъне ки инами номерое, ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаджон мебироя. Сумта мепартой ва дар ҳамин номер Ватсап ҳастай. Бо дар Ватсапш чек тароӣ мекунӣ. Билетҳои акция қати гирифтагӣ инам хеле ҷошда меоя. Бидро, бахта бисанҷ, билета бихар. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Дар ин бора Дмитрий Медведев суханронӣ кард ва фикру ақидаи худша баён кард дар мавзӯе, ки шаҳрвандони хориҷие, ки дар Федератсияи Русия барои вайрон кардани ягон қонуншиканӣ аз Федератсияи Русия ихроҷ шидагианд. Дар ҳамин мавзӯъҳо суханронӣ карда гуфт: ҳар нафаре, ки бо тариқи ғайриқонунӣ ба Федератсияи Русия аз нав ворид шиданӣ мешавад, назорат пурзуртар карда шавад ва он нафарҳо ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Яъне ҳар нафаре, ки аз Федератсияи Русия депортатсия шидагиай, вақте ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад, боз метавонанд, ки бо роҳҳои ғайриқонунӣ мақсад худшона вориди Федератсияи Русия кунанд. Барои ана ҳамин гуна нафарҳо ҳушдор додан ва огоҳӣ карданд. Ҳар нафаре, ки агар мехоҳад, ки бо тариқи иваз кардани ном ва насаби худаш аз сари нав вориди Федератсияи Русия шавад, дар аэропортҳо, дар таможенный контролҳо рейдҳои нав ҷорӣ кардагӣ ҳастанд, махсус барои ана ҳамин гуна нафарҳо. Дар ҳолате ки дастгир мекунанд бори дуюм нафарера, ки бо тариқи иваз кардани ному насаб вориди Федератсияи Русия мешавад, ҳам ҷарима таъинш мекунанд ва ҳам як умра депортатсияш мекунанд. Ба ҳамин хотир гуфтанием, бародарони азизу гиромӣ қадр, ба ин роҳҳои ғайриқонунӣ даст назанед, чунки айни ҳол дар тамоми аэропортҳои Федератсияи Русия махсус барои ин гуна кирдорҳо назората пурзур кардагӣ ҳастанд. Аммо вақте ки, мисол, муҳлати депортатсия ё муҳлати выдворения ба охир расид, баъдан метавонед, ки озодона ба Русия сафар кунед. Мо дар ин бора хостем, ки як видео кунем. Ин информатсия ҳамин рӯз баромадагӣ буд аз ҷониби Дмитрий Медведев ва мо ба шумо хотиррасон кардем. Акнун комментарияҳои шуморо хонда, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Як кас нависонда: «Ассалому алайкум, акаҷон, ман паспортма гум кардам, ман зан ҳастам, Тоҷикистон раву, мара дар аэропорт ғам наметаҳанд ё ки депортум намекунанд?» Дар ҳолате ки шумо паспорти худтона гум мекунед, яъне шиносномаи хориҷитона, метавонед, ки ба посольствои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва муроҷиат кунед ё агар дар дигар шаҳрҳо қарор дошта бошед, метавонед ба коркунои консулгарии Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунед ва мушкилии шуморо ҳал мекунанд. Як каси дигар нависондаи: «Бозӣ кай сар мешавад?» Бозие, ки дар канал рафтесай, билетҳоро охируш мондагиай ва ҳамин нафарҳое, ки тамошо кардесен, агар шумо сарҷамъ дастгирӣ кунед ва бидроен, ҳозир билет бихарен, мо тезтар рӯзи финала аниқ мекунем. Як кас нависондаи: «Одамое, ки пеш аз соли нав гирифтагиҳо патент намекунанд, уведомления пас аз 7 январи 2024 гирифтагиҳо мекунанд?» Уведомленияро дар назар доштагӣ бошед, агар ҳар касе, ки пештар патент гирифтагиай, ӯ нафарҳорам бояд, ки уведомлить кунанд. Яъне ки трудовой договор ҳатмӣ шидагиай ва ҳамун трудовой договорро, ки гирифтен, баъдан уведомление рӯй мекунед. Як каси дигар нависондаи: «Салом, брат, як писар дорум, хизмат мегиранд ё не, илтимос, бугӯ». Агар дар назар дошта бошӣ, ки ту як фарзанд дорӣ, хита ба хизмат даъват мекунанд ё ин ки не, бале, даъват мекунанд, бародарони азиз. Агар гуфтаиста бошӣ, ки ту як фарзанд дорӣ, фарзанди тура ба хизмат даъват мекунанд ё ин ки не, не, нафарҳое, ки яккаписар мебошанд дар оила, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Усмон нависондай. Ассалому алайкум, бародарои азизу гиромиқадр. Ман ҳамин як чиза намефаҳмам, чӣ ба ин қадар бораи хизмат шумо савол метиҳед, метарсед. Мо бояд ватани худмона ҳифз ва ҳимоят кунем. Бародаро, ай хизмат натарсем, бирен хизмат кунем. Морам хизмат кардем, ҳеҷ мо кам нашид. Бале, бародари азиз, ман тарафдори сухани ту мебошам. Ҳар яке мо бояд дар фикри ободии ватан бошем. Агар ки мо шумо ватани худмона ҳифз накунем, ҳимоят накунем, ягон миллати дигар омада дар ватани мо хизмат намекунад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, бародар, ҳамин депортатсияра кушода мешава ё ин ки не? Хоҳишмандам, ягон ҷавоб медодем. Депортатсия роҳи кушода кардан надорад. Дар ҳолатҳое ки мо чанд бор гуфтем, мисол, выдворения кардагиянд ва шумо асос дошта бошед, ки дар шакли ҷамъ дар рейд ворид шидагиену бе ягон асос шуморо выдворение кардагиянд, дар ин ҳолат мешавад, ки бо тариқи адвокат ҳамун выдворенияра кушода кунанд. Як кас нависондаи: ака, барои хизмати ҳарбӣ ягон коргари военкомата бигирен, видео кунен, беҳтарин мешавад. То чанд солара хизмат мебаранд? Чанд кӯдакдора мебаранд хизмат? Ин чиза қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай барои мо шумо муайян кардагӣ ҳаст, бародарои азиз. Аз 18 то 27 солагӣ ба хизмат даъват мешавад ва нафарҳое ки аллакай соҳиби ду фарзанд шидагианд, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. Як кас нависонда: ассалому алайкум, ака, ман соли оянда коллеҷи Россияра хатм мекунам. Дипломи Россия қати чанд сол хизмат карда мешавад, як сол ё ки 2 сол? Агар шумо коллеҷ бихонед, бародарои азизу гиромӣ қадр, яъне ки шумо то синни 21 солагира коллеҷа буд мекунед ва ба хизмати ҳарбӣ даъват кашиден, 2 сол хизмат мекунед. Як кас нависонда: ака, ассалому алайкум, ҳамин депортора дар соли нав меган кушода шида, ҳамин гап дуруст бошад? Дар мавзӯи кушода кардан, дар мавзӯи авфи муҳоҷирон ягон қонун ба имзо расидагӣ нест. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, утилизатсия ҳар сол мекунӣ як мошина? Не, бародари азиз, як бор мекунӣ. Вақте ки шумо утилизатсия мекунед, маблағ месупоред, ба номи худтон ки карден, ҳамун утилизатсияра ба шумо талон метиҳанд. Хоб, тамошобинони азизу гиромӣ қадр, барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар. Renderforest.com.